Аллакай мо ба таҳлили гурӯҳи ҷумлаҳо шурӯъ менамоем. Ҷумлаи сода мегӯяд, ҷумлаи содаи яктаркиба. Хуб, ҷумлаи содаи яктаркиба аз рӯи иштироки сараъзоҳо муайян карда мешавад. Дар ҷумлае ки ҳар ду сараъзо, яъне мубтадо ва хабар иштирок доранд, он ҷумла ҷумлаи чӣ ҳисобида мешавад? Ҷумлаи дутаркиба. Аммо яке аз онҳо агар иштирок накунад, ҷумлаи яктаркиба. Барои инро муайян кардан мо бояд ҷумларо таҳлил намоем. Борони майда меборид. Чӣ кор мекард? Меборид. Чӣ меборид? Борон меборид. Чӣ хел борон? Борони майда. Мо мебинем, мо хабар дорем, мубтадо низ дорем. Яъне ин ҷумла ба гурӯҳи ҷумлаҳои дутаркиба дохил мешавад. Таркиби якуми мо хабар, таркиби дуюми мо мубтадо. Хоб, борони майда вазифаи муайянкунандаро иҷро мекунад, яъне ин ҷумла ҷумлаи дутаркибаи тафсилӣ мешавад. Ҷумлаи дигар: Мирзо чакманашро дар китф гирифта аз хона баромад. Чӣ кор кард? Баромад. Якум сараъзои мо кӣ баромад? Мирзо баромад. Дуюм сараъзои мо, яъне мубтадо. Чиро гирифта? Чакманашро. Хоб, чӣ тарз гирифта баромад? Дар чӣ? Дар куҷо? Дар китф. Аз куҷо? Аз хона. Хоб, дар ин ҷо мебинем мо ҳам хабар дорем, ҳам мубтадо, яъне ҷумлаи мо дутаркиба аст. Аз ҳисобе ки мо аъзои пайрав низ дорем, дутаркибаи тафсилӣ. Хоб, варианти С. Аксар шабҳо вай амборхонаю подахонаро хабар мегирифт. Чӣ кор мекард? Хабар мегирифт. Хабари таркибии мо. Кӣ хабар мегирифт? Вай хабар мегирифт. Мубтадои мо. Кай? Аксар шабҳо. Ҳол. Чиро хабар мегирифт? Амборхонаю подахонаро. Пуркунанда. Ин ҷумла низ ба гурӯҳи ҷумлаҳои дутаркибаи тафсилӣ дохил мешавад, чунки ҳам мубтадо дорад, ҳам хабар ва ҳам аъзои пайрав. Варианти Д. Аз купруки паси Осиё гузашта ба Танкӯча гашт. Чӣ кор кард? Гашт. Хабар. Кӣ гашт? Дар ана ҳамин ҷо қайд нашуд, яъне мо мубтадо надорем. Дар ҷумлаи мо мубтадо зикр нашудааст. Хабар ҳаст, аммо мубтадо нест. Аз ин ҷо бармеояд, ки ҷумлаи мо ҷумлаи яктаркиба ҳаст. Аз лиҳозе ки ғайр аз хабар мубтадои мо низ хабар дорем ва баъди он аъзои пайрав аст, яктаркибаи тафсилӣ. Саволи мо чӣ мепурсад? Саволи мо мепурсад, ки ҷумлаи яктаркиба. Яъне мо дар се вариант, варианти А, Б, С мубтадо дорем, дар варианти Д бошад мубтадо надорем. Ҷумлаи мо яктаркиб аст дар варианти Д. Ҷавоби дурусти мо нист. Ҷумлаи содаи дутаркиба. Дар ин савол бошад аз мо чӣ талаб мекунад? Ҷумлаи дутаркиба талаб мекунад. Яъне дар он бояд ҳар ду сараъзо иштирок кунад. Фарҳод то торик шудани хона кор кард. Чӣ кор кард? Кор кард. Хабар. Кӣ кор кард? Фарҳод кор кард. Фарҳод то кай кор кард? То торик шудан. Ҳол то торик шудани чӣ? То торик шудани хона. Яъне мо ҳам хабар дорем, ҳам мубтадо. Ҷумлаи мо чӣ шуд? Ҷумлаи дутаркиба. Аз ҳисобе ки мо аъзои пайрав дорем, дутаркибаи тафсилӣ. Хоб, варианти Б: то бевақтии шаб бедор буд. Чӣ буд? Бедор буд. Кӣ бедор буд? Зикр нашудааст, яъне мубтадои мо нест. То кай? То бевақтии шаб. Як таркибаи тафсилӣ. Саҳарӣ барвақт бедор шуд. Чӣ шуд? Бедор шуд. Кӣ? Зикр нашудааст, мубтадо надорем. Кай? Саҳарӣ барвақт. Ин ҷумла низ ҷумлаи як таркиба. Бори дигар расми деҳқононро аз назар гузаронд. Чӣ кор кард? Аз назар гузаронд, хабар. Кӣ аз назар гузаронд? Ӯ аз назар гузаронд, аммо қайд нашудааст, мубтадои мо ифода наёфтааст. Кай? Бори дигар. Чиро аз назар гузаронд? Расмро, пуркунанда. Расми киро? Деҳқононро, муайянкунанда. Ҷумлаи мо ҷумлаи як таркиба шуд, чун дар он мубтадо ифода наёфтааст. Дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссылкаи он дар описания гузошта шудааст.